Ассалому алейкум, дӯстони азиз. Субҳ бахайр. Хуш омадед ба канали мо. Сиёша бинанд беринда 6 дақиқа дошта қабл. Вай, чӣ мегӯяд? Нилуфару Саъдик рӯй кардан ҳар саҳат ҳамин аҳволай. Ман Саъдик мерам кати апааш гуфта доду бедод мекунад. Баъд вай мебурдам из каминкада мешинад, апаша хай мегӯд, ба хона медрод. Бо чизеро дидак. Чияй унҷа Сиёвуш? Из каминкада мешинад. Вай биленам Сиёвуши хулиган. Охир Саъдик қабул кунанша ки вай кунамша. Чиемша Саъдик равад саҳар кати апааш. Некем то ҳол қабул накарданша бо рафтан шавҳарам. Не, ман гӯем. Скаминкада шин Сиёвуш. Нағалти бо тарафи қафо. Инҷа дадаш Нилуфар каси рафтастан. Нилуфар хурсанд. Анҷа инаш хай мегӯд, анҷа ваш хай мегӯд. Хай гуфтиста. Рафтан дадаш? Хай биё. Медарои хонаку. Хашинен ба мане. Кани канд? Оба дадаша нагуфти канд биёрен? дӯстони азиз, субҳи саҳар кати мо дига чой анаминда мемонем. Ҳозир об ҷӯшад барои вай. Инда 50 грамм ки суткада чой дар мекунем. Ҳозир ҷӯшай, инда хунук мешад, баъд куда вай алдараш када метиям. Ва ман саҳари хостам овсянка кунам. Хела буд ки ман овсянка кардагӣ набудам. Ҳамин қаҳкаш монда буд, гуфтам ҳамина кунаму ба ай бозор наваша харам. Ва бинен дӯстони азиз, саҳар кати гирифтам бинам ки дарунаш чӣ дорад. Нишончум. Рости гап ин митта бошад ё ки шапарак неста митта ҳай ба фикрам. Партамша мусурдаю контейнерша шушта якбор вай кардам монам. Намехел. Ҳамин қашхел ҳаст ки мо овсянка нахӯрдем. Ва имрӯз гуфтам як овсянка кунам ки ҳамхели шудак. Фақат вай мехӯрем. Ман каша тайёр мекунам ё ки ширбринҷ ё ки ордоб, ҳамхели чизо. Барои ҳамин хотир. Бия мана инҷа мо пахтақанд гирифтастем. Мороженое. Ҳозир мана пахтақанд мекунам. Мехӯрӣ? Дорам? Чи мороженое? Дорам? Дӯстони азиз, мо аллакай хона омада расидем ва инҷа учам помидор гирифтем. Очам як рӯз намешинад хонашонда бо ва уре теппа рафта авҷа помидор, ангур, пангурам хали чизо гирифта омадем. Бо ман авход гирифта будем шона камтар, барои ки бисёрам новаи хонада авход намекунанд. Ба ман бисёртара кардам. Бо бурдум шонам инҷа ангури сафед, ангури сиёди нахардагӣ. Ҳозир ин помидорҳои безеф шудагиҳои ҳавои ҳамқа вазбин. Намедонам чанд кило боша, 3 кило боша, 4 кило боша.
ай бозор бардошта омадам лаблаби раҳ омадам гуфтам ягон маршрутка бошад мешинем ки нашуд ба омадам хе пиёда бардошта ҳозир ҳамино рафтам шӯюму ҷудо кунам тамадвори шаю ҳам хе барои хӯрданаша. ай худо ба шукр беҳад монда шудам ки кӯдакҳо аз берина камтар бозӣ кунанд ба хона дуроям ва якадам авқот очамшонда бурдам барое ки намекунанд ва ё хонада ва ду касем гуфта барои ҳамин хотир ва ман ҳаракат мекунам ки бисёртар кунам ва бо ҳам хӯроки свежи бошад агар бармшона ки то ки хӯранд вай охир намешад ман дилам намешад ки ман медонам ки ба ё ҳамин ай саҳар то бегоҳӣ бозорчи пеши хонашон фуромада мешинанд ки монда шуда хона меранд ва хӯрок ҳастай нестай гоҳ вақт мехӯранд гоҳ вақт намехӯранд барои ман мегӯям ки лутши ман бурда тимшона хона мебаранд гарм карда мехӯранд. Адам хеле дӯстони азиз ҳозир ман помидорро шута монум хӯрок ҳастай камтар хонаҳои ҷамъу гир кунам чангҳои тоза кунам барое ки трезҳое мекушам ҳар рӯз чанг тоза мекунам бо ҳам пури чангай. Мана помидорро шутам ман ҳамин имрӯз помидор вай кардам бинед дарунаш чӣ хел ва ман ин тарафи дар помидорро барои вай авқоту таматворӣ гӯям вай тарафаш бо нағзтарак ҳастанд сахтакану просто ман хеле як хел ҷоҳош ман хеле вайрон шудагӣ ман хеле шудагӣ барои ҳамин хотир инош хай хӯрданда мешавад сахтакан ҳеч намешавад инош аку вай мекунам барои хӯрок отдельно мегирем. Ҳозир беҳад помидор бодирин ки қимат шудага 5 сомон 5.5 сомон помидор ҳамин рӯз ва одамо маҷбур мешаванд ки ман хелеошам гиранд барои он ки арзонтар барои тамат хӯрок ҳамхари чизода мегирӣ вай мекунӣ меандозӣ моям низ вай кам кардем кам очам овардам кардем як ду бор тамом вале тамат низ накардем намехом рости гап тамат кардан фақат зверобой мехом кардан ва бо бодринг махкам кардан дар кор имрӯз бодринг наёфтиян очамшон ва барои ҳамин хотиракам ва ин дафъа раванагар насиб гуфтан мебиёрум бо ман пага клубника заказ кардам намедонам мебиёранд намебиёранд ва 2 сатилча бинем кани чӣ хел мешавад ва кӯдакҳо чӣ хел мехӯранд агар нас хӯранд агар бояд 2 сетаи дигар заказ мекунам барое ки имсол варенӣ беҳад кам кардагӣ ҳастем мо ва барое ки шафтолу мехостам кардан шафтолу арзон нашуд ай 10 сомон 8 сомон анамихел ва сок мехостам кардан шафтолуи пашмак низ ҳам хеле қимат нагирифтам рости гап дӯстони азиз соат 9 шаб шудаем ва ман кӯдакҳо вай кардам 9:30 қариб 10 истаем кӯдакҳои вай кардам хобондум то ки хорава нафта ба худам инҷо омадам крем гуфтам ки крем ма тамом шуда ин крема ма фикс прайс гирифтагӣ буда ва ҳам хеле назарам намегирифтак ва ҳозир ҳаминда низ зор шудагӣ ҳастем дастомда мекунам бисёр рости гап мехом крему ҳамхали чизом ҳамаш тамом шудагӣ ҳастем мехом равам як бор крему ҳамхали чизом ҳама барои худам гирам лекин хушам наметияд ва бо бозор рафтан дар кор намехом бозор ягон ҷо рафтан ҳамхали хай мебинам ҳоли ҳамина фақат дастомда роҳомда тобистонда ман ягон крем неям фақат гел мекунам тамом гело ҳастанд а дастомда беҳади бад ва баъди ҳамин уборка ва ванна шуштану кухня шуштан дастом безеб шудагӣ буда ҳозир перчатка кардан наметавонам дилам танг меша ба крем мекунам ҳамхели ҳозир ҳам хеле тамбал шудагӣ ҳастам ман ҳозир шута суратҳои тамошо кардам дидам ки ва ё самбусаҳои пухтагию ва чизо дилам самбуса кашидак хостам ки самбуса кунам неки медонам ки наметавонам самбуса карда ба фикрам як рӯзи дароз барои самбусапазӣ сарф мешавад умуман гӯем хай бо зимистон мешавад уже одам самбусакунию пирашкикунӣ ҳам хеле чизо мефурад а ҳозир фақат шакарро мехоҳӣ кардан ва хӯрок тайёр кардан низ ҳамин рӯз рости гап як дег ман авқот пухтам уже бегони рӯза тамом шуд лекин ман ва як дег авқот
тайёр кардам. Ман худам вообще нахӯрдам. барое ки ман тайёр кардам худам натонистистам хӯрда хӯрокома барои он ки намидам руғанӣ чӣ хел ҳози ҳам хел бисёриҳо пурсиданд ки токсикоз дорен ё ки надорен гуфта ман амин аввал да ҳам хел будам зардаҷӯш мешдам яъне эжога наметонистам ва ҳози низ ҳам хел шудагӣ ҳастам умуман наметонам хӯрока хӯрдан ягон чизи равғанин ҳам хел зардаҷӯш мешавам ҳамин рӯз чихеле ки гуфтам хӯроки тайёр кардагӣ ма хеле шуд ки бегоҳи рӯз да ман умуман ҳози амин абетӣ вай кардам помидору бодринга майда кардаму сметана кати хӯрдам тамом дигар ҳечи бегоҳи рӯз камтар зиёдӣ карда буд бегоҳи рӯз да пеш аз садик рафтан ҳавоя хӯрдам тамом дигар ҳечи нахӯрдам амин ангур пангур об попам хали чизо мекардам тамом дигар хеле гӯй ки ягон хӯрок хӯрам ягон чизи жирни хӯрам наметонам саҳарда не ки ҳо саҳарда не ки бисёр намехӯрам ман вай ягон каша паша хе чизи руғанин фақат ҳамин тухм жарид тухм калоса палоса жарид карда хӯрдан ҳаст мода субҳоналла не ки ман бисёр намехӯрем дар як ҳафта як бор ё ки ду бор мо тухм жарид карда мехӯрем тамом дигар рӯзо фақат каша блинчики ҳам хеле чизо мехӯрем тамом дигар вақт ман руғанӣ чихеле ки гуфтам фақат ҳамин мехоҳам ки помидор ягон чизи свежи боша помидор бодринг свежи мевагӣ ҳам хеле чизо хӯрда мегардаму лекин авқот хӯрда наметонам ман ба шавҳарам мегӯям ки аз ҳамин сабаб шумо фақат вай ҷон надоред қувва надоред ки шутоби хеста гарден гуфта ҳамин хел бошад ё ки намедонам аз чӣ сабаб умуман гӯем хайр дӯстони азиз ҳамин кати влога ба охир расонем хайр дар паноҳи худо бошен ҳамеша худатонро эҳтиёт кунед фикротонро комментарияда нависен нилфар омадак ва дӯстони азиз раҳмати калон ки шумо ҳастен раҳмати калон ки тамошо мекунен лайк монданро фаромӯш накунен хайр дар паноҳи худо бошен ҳамеша худатонро эҳтиёт кунен хайр